Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night Муҳаммад Наимов рақиби худ Эрик Силваро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғалабаҳои худро дар UFC 3 то кард. Дар ин навор мо суханҳои Муҳаммадро баъди муҳориба пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, Қуръони бепул барои шумо. Барои Қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо Қуръон ҳадия мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавед. мо ҳозир дар Мексико қарор дорем, аммо чунин ҳиссиёт аст гӯё ки Тоҷикистон тамоми ҳафта ин шаб муҳорибаи туро интизор буданд. Муҳаммад, онҳо ҳозир хурсандӣ карда истоданд. Дар аввал гуфтан мехоҳам ки ман шахси байналхалқиюм. медонӣ, ман дар Абу-Даби ҷангидум, ман дар Мексика ҷангидум, ман дар Лас-Вегас ҷангидум ва ту дар он ҷо низ будӣ. ва бале, ҳамаи кор ҳамин гуна аст. Тоҷикистон ҳозир шодӣ карда истодааст. медонӣ, онҳо аз хоб бедор шуданд ва муҳорибаи маро тамошо карданд. ва ин муҳориба якум муҳорибаи турнир буд. акнун онҳо метавонанд ки телевизорҳои худро хомӯш карда боз хоби худро идома диҳанд. якум муҳорибаи ин турнир барои онҳо ид шуд. Тоҷикистон акнун метавонад истироҳат кунад, дониста ки Муҳаммад Наимов пирӯз шуд. ман аз ту пурсидан мехоҳам ки ту хеле эҳсосотӣ будӣ. вақте ки Брюс Баффер туро муаррифӣ мекард, ту ба пеш ва ба қафо мерафтӣ ва баъд дар марказ бо Брюс Баффер истода дод задӣ, гӯй ки барои чӣ ту эҳсосотӣ будӣ. медонӣ, ман ба монанди паланге будам ки ба шикор баромада истодааст. ман паланг будам, ӯ бошад сайд. ман вақте ки Брюс Бафферро мебинам, энергияи ман баланд мешавад. ман худро хуб ҳис мекунам. адреналин баланд мешавад ва ман худро хурсанд ҳис мекунам. ва медонӣ, ин кор бо Брюс Баффер ба ман писанд омад ва умедворам ки ин чиз ба мардуми тоҷик низ писанд меояд. биё оиди рақиби ту гап мезанем. чунки ту ба UFC омадӣ ва ба вазни сабук баромада Ҷимми Маларкиро шикаст додӣ. баъд муҳорибаи вазнин бо Натаниэл Вуд дар Абу-Даби. Эрик Силва, ин шахс аз Dana White Contender Series омадааст. ман нисбати ӯ ноэҳтиромӣ нишон доданӣ нестам, лекин ман фикр мекунам ки ду рақиби пешинаи ту аз ӯ дида сахттар буданд. бале бародар, ман бо ту розӣ, лекин касеро ки UFC ба ман пешниҳод мекунанд, ман қабул мекунам. ман рақиб интихоб намекунам. ман чунин корро карда наметавонам. аммо касеро ки ба ман UFC медиҳанд, ман барои ҷанг тайёрам. медонӣ, барои ман фарқ надорад ки ту чӣ қадар сахтӣ, чӣ қадар ту бузургӣ, ту гӯштингир греплер ё зарбазанӣ. маблағи хуб пешниҳод кун, ман бо ту меҷангам. ин эълон ба UFC буд. ту ба онҳо гуфтанӣ ки барои топ 15 омодаӣ? ман барои топ 15 худи ҳозир тайёрам. топ 10, топ 5 фарқ надорад. ман боварӣ дорам ки худи ҳозир барои ин чиз тайёрам. ман метавонам ҳозир як матои сурхро гирифта бо Илия кор кунам. чӣ гуна ки бо буқаҳо бозӣ мекунам. ва ин шӯхӣ нест бародар. чунки ман ҳамин гуна таваллуд шудам. менталитети ман дигар аст. масалан дар Тоҷикистон ту ба кӯча мебароӣ ва 10 нафар метавонанд ки ба ту ҳамла кунанд. онҳо намепурсанд ки ту кӣ ва дар чӣ гуна форма қарор дорӣ. ҳозир ин гуна нест албатта, аммо дар хурдсолии ман ҳамин гуна буд. вақте ки ман мактабхон будам. барои ҳамин фарқ надорад ки ту кӣ ва аз куҷоӣ. ман бо ягон кас аз ин дивизион ҷангидан мехоҳам. яъне чемпион аллакай дар ҳадафи туст? бале, топурия, ман ба сари ту омада истодам. англисиро омӯз. ба мухлисони тоҷик худ ягон гуфтанӣ дорӣ? бародарои тоҷик, айн бародар да подписатсия кунем, постоянно ман интервюи беҳтарин мекунам. ташаккури зиёд, бениҳоят хурсандам. майда ҳаки хоб кунем. Thank you so much. ин буд Муҳаммади Кӯҳӣ, беҳтарин дар дивизион ва дӯсти ман.